салом дӯстон, ин дарси мо дар бораи гаречи клавиши аст бо забони англисӣ shortcuts. имрӯз ба шумо 30 то гаречи клавиширо мефаҳмонам, яъне ҳамроҳ истифода мебарем. Якум Ctrl N. Ctrl N. Ctrl N ин барои экзели нав кушодан менависем. Ctrl N. чӣ хеле ки мебинед экзели нав кушод барои мо. маҳкам мекунем. дуюм Ctrl O. ин бо забони англисӣ open, яъне кушодан. дар ин ҷо шумо метавонед файлро зер кунед ё ин ки Ctrl O-ро зер кунед, открит пайдо мешавад. сеюм Ctrl P. печат. шумо метавонед аз ин ҷо печатро интихоб кунед ё ин ки бо воситаи Ctrl P кори худро осон кунед. чорум Ctrl C. масалан ман инро бо Ctrl C дар ин ҷо бо Ctrl V вставид мекунам. бо Ctrl C копия кардам, бо Ctrl V вставид кардам. Ctrl C яъне копировать. панҷум Ctrl V. ин вставид аст. Ctrl C мекунем, Ctrl V мекунем. ба ин ҷо меояд. шашум Ctrl X. Ctrl X ин вырезат аст. аз ин ҷо қайчӣ мекунем, дар ин ҷо вставид мекунем. масалан ҳафтум Ctrl Z. Ctrl Z ин як қадам ба қафо. масалан ман инро қайчӣ карда дар ин ҷо партофтам, бо воситаи Ctrl Z инро бармегардонам ба ҷояш. Ctrl Y. Ctrl Y ин баръакси Ctrl Z, як қадам ба пеш. масалан як бор дигар инро копия мекунем ба ин ҷо, баъд Ctrl Y ро зер мекунем, як бор дигар дар ин ҷо вставид кардем. боз бо Ctrl Z бармегардем ба қафо. формулаи гаречи клавиши нуҳум. ин F2 ё ин ки дар ноутбук функсия F2. ин барои редактировать ё ин ки переименовать. ман дар ноутбук функсия баъд F2 ро зер мекунам. шумо дар ин ҷо метавонед ягон чиз дигар нависед, дилхоҳ чизро. даҳум Ctrl F. Ctrl F бо забони англисӣ find, яъне искать, найти. ин барои кофтикоб кардан. Ctrl F ро зер мекунем, найти. масалан 4500-ро мекобем, дар ин ҷо ба мо нишон дод. формулаи 11. Ctrl H. Ctrl H. ин
заминит аст. 4500 ро ба 10000 иваз кун. заминит заминит 42 диде 4500 ро ба 10000 иваз намуд. 12 Ctrl S. Ctrl S ин сохранит аст. ҳозир мо таблитсааморо сохранит кардем. F12 F12 ё ин ки дар ноутбук функсия F12 ин сохранит как ё ин ки аз инҷо интихоб мекунед. 14 Ctrl D. Ctrl D ин аз боло ба поён ставид мекунад. масалан ман дар инҷо 1 2 3 менависам. агар Ctrl D ро зер кунам 1 2 3 ро ба поён копия мекунад, ставид мекунад. боз то ба поён ҳамашро ставид кард. 15 Alt F4. Alt F4 ин барои маҳкам кардани файли мо аст. лекин ман маҳкам намекунам. шумо агар хоҳед санҷед худатон. Shift Space. Shift Space ин барои сатҳро интихоб кардан. масалан Shift Space, Shift Пробел, яъне бо забони русӣ. ҳамаи сатҳро ба мо интихоб мекунад. ҳабдаҳум Ctrl плюс Space, яъне Ctrl плюс Пробел. ин сутунро интихоб мекунад. Ctrl минус. Ctrl минус. масалан мо сатҳро интихоб мекунем бо воситаи Shift Space. баъд Ctrl минусро зер мекунем. ин сатҳро удалит мекунад. Ctrl плюс 19 сатри нав табоид мекунад ё ин ки сутуни нав табоид мекунад ё ин ки агар мо копия кунем копия кардаи моро вставид мекунад. Ctrl плюс Alt плюс V. ин барои нишон додани специальная вставка. масалан ман инро копия кардам. шумо метавонед аз инҷо зер кунед, ин окошка мебарояд, ё ин ки Ctrl Alt V ро зер кунед. акноро ба шумо нишон медиҳад ва окей ро зер мекунам, вставид мекунад. 21 Ctrl
بعد стрелкаи чап рост боло поён. ин ба ҷои масалан аз ин ҷо ба ҷои навиштаамон агар ман контрол чапро зер кунам ба F12 меояд. як бор дигар ба ба 13 меояд, баъд ба 2300 ва баъд ба охири таблица. агар контрол поёнро зер кунам ба ҳуҷраи Ҳасан меояд. контрол болоро зер кунам ба ном меравад. контрол ростро зер кунам ба миқдори фурӯш меравад. нашуд. ба миқдори фурӯш меравад. бистусеюм escape. escape ин дар клавиатура аз ҳама боло дар тарафи чап кунҷ аст. масалан шумо F2-ро зер кардед, барои аз ин ҷо баромадан escape-ро зер мекунед. ин отмена выбора аст. бистусеюм Ctrl плюс Shift плюс стрелка. ин то ба ҷои навишта ё то ба ҳуҷрае ки ягон чиз навишта шудааст видилит мекунад. Ctrl Shift стрелка тарафи чап. боз ҳаминтар мо интихоб кардан мегирем, ё ин ки ба боло ё ин ки ба поён. ин дар ин гуна ҳолатҳо бисёр хуб аст. масалан ба воситаи контрол боло ба боло рафтем ва контрол шифтро зер карда ба поён меоем. ҳама инро интихоб мекунад. агар ҳар се сутунро интихоб кунем ба тарафи чап меоем. контрол шифтро зер карда тарафи чапро зер мекунем. ҳамаи таблицаи моро интихоб кард. Ctrl A. Ctrl A выделит все. яъне тамоми таблицаро интихоб мекунад. агар дар ҷои холӣ монем, ҳамаи ҳуҷраҳои Excel-ро, саҳифаро интихоб мекунад. Control Page Down. Control Page Down ин барои аз як саҳифа ба саҳифаи дигар гузаштан. дар ноутбук ман контрол функсия ва Page Down-ро зер мекунам. Page Up ба дигар саҳифа мебарад ба тарафи чап. Page Down бошад ба тарафи рост. ҳарду инро фаҳмондем. Windows L. Windows L дар клавиатураи шумо тугмачаи тиреза аст. Windows аст. ҳамроҳи L англисӣ зер кунед. блокировка мекунад. акнои шуморо блокировка мекунад. бистуҳаштум Windows ва стрелкаҳо. инро шумо метавонед бо воситаи муш ба ҳар тараф баред, ё ин ки агар муш надошта бошед, Windows-ро зер карда файли худро ба ҳар тараф мебаред. бистунӯҳум Ctrl Shift L. Ctrl Shift L ин барои филтр гузоштан. масалан дар ин таблица ман филтр мегузорам. Ctrl Shift L-ро зер карда филтр гузоштам. боз як бори дигар Ctrl Shift L-ро зер мекунам, филтрро гум мекунад.
alt و نقطه ورگول. این در کدام حالت استفاده می شود؟ فیلتر می گذاریم. مثلا یک چند رقم رو من انتخاب میکنم، انتر رو زیر میکنیم، کنترل و رو کپی کرده، بعد alt نقطه ورگول رو زیر میکنیم، только видимые ячейки. بعد در اینجا ставить میکنیم. اگر درس به شما پسند آمده باشد تکمچه لایک رو زیر کنید، برای رفیقانتان فرستید و ابونه شدن رو فراموش نکنید. در امان خدا.